муассисаи давлатии мактаби махсуси варзиши захираҳои олимпӣ рақами 8 оид ба акробатикаи варзишӣ ва батут бо мақсади ҷалби ҳарчи бештари кӯдакону наврасон ба ин намуди зебои варзиш мусобиқаи кушоди дохили мактабиро роҳандозӣ намуд. Мусобиқа аз рӯи намудҳои ҷаҳиш дар батут, акробатикаи варзишӣ ва ҷаҳиш дар пайраҳа сурат гирифта, дар он кӯдакону наврасони зиёд иштирок намуданд. масъулин баргузории чунин чорабиниҳоро дар оммавигардонии ин риштаи варзиш шомили бозиҳои олимпӣ ва дарёфти истеъдодҳои нав барои иштирок дар мусобиқаҳои байналмилалӣ маънӣ дод намуданд. Меня зовут Шакирова Камила, мне 13 лет. В этот раз мы выступали на дорожке на батуте. Я заняла везде вторые места. Первые места заняла моя подруга. Я поздравляю всех с 8 марта, поздравляю мам, всех женщин, желаю всего самого наилучшего. Эти соревнования были очень честными. Я только приехала с Казани и решила выступать. Мы прыгали на дорожке, на батуте. Соревнования были чуть-чуть тяжелыми для меня. В этом году я желаю всем удачи. ба иттилои мураббиёни ин муассисаи варзишии пойтахт, дар мусобиқаи бахшида ба рӯзи модарон наздик ба 80 нафар иштирок намуданд ки ин шаҳодати ҳавасмандии ҳарчи бештари насли наврас ва варзиши ҷаҳиш дар батут ва акробатика маҳсуб мешавад. дар мусобиқа писарон ва духтарон дар намудҳои ҷуфтӣ, дусе ва аз он ҳам зиёд барномаҳои омоданамудаи хешро манзури аъзои ҳакамон карданд. мавриди зикр аст ки мусобиқаи мазкур бо дастгирии мураббиён ва роҳбарияти мактаби махсуси варзишии захираҳои олимпӣ рақами 8 оид ба акробатика ташкил ва роҳандозӣ карда шуд. ман Давлат Омаманҷи ин рӯз хурсанд шудам ки сазовор ҷои якум гирифтам. давоми 10 рӯзи охир ин дуюмин мусобиқаи акробатика миёни дастпарварони муассисаи мазкур маҳсуб мешавад. то ин замон бахшида ба рӯзи артиши миллӣ низ мусобиқа миёни кӯдакону наврасон ташкил карда шуд. рақобатҳо дар намуди ҷаҳиш дар батут ва акробатикаи варзиши ҷолибу диданӣ сурат гирифт. баъд аз оне ки тамоми иштирокчиён барномаҳои омоданамудаи хешро манзури мураббиён сохтанд, аз рӯи натиҷаи имтиёзҳо ғолибон низ муайян карда шуд ки дар вазъияти тантанавӣ ҳамчун ҳавасмандӣ ба иштирокчиёни муваффақ медалу ифтихорнома ва тӯҳфаҳои таъсиснамудаи мактаби махсуси варзишии захираҳои олимпии рақами 8 оид ба акробатика тақдим карда шуд. ба иттилои роҳбарияти муассисаи варзишии мазкур бахшида ба ҷашни байналмилалии наврӯз ба ҳамин шаклу шева мусобиқаи акробатика ташкил ва баргузор карда мешавад.